Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз омадем мол бозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Калхозобод. Навор кардем говҳои гусоладор, асп сёмка кардем, буқои калон, буқачаҳо, буқо барои бастан, молҳои майда, ғуноҷино, савдошудагишам аст, ҳамаш ҳаст. Видеоро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, дар видео камтарак камбудӣ шудагӣ аст аз сабаби носозиҳои техникӣ. барои камбудӣ узр мепурсем, иншоалло ҳисфас ҳамаш соз мешавад. Микрофонҳо камтарак вайрон будааст, аз ҳамин сабаб дар байни видеоҳо камбудиҳо мешавад. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. Яктаи лайк, комментарияи хуб аз шумо интизор мешавад. ғуноҷини Карпати Кумзой дар молбозори ноҳияи Калхозобод Ҷалолиддини Балхи. Гови якумзоид будааст, гусолаш буқача. Саҳар бега таи 15 литр шир дора мега соҳибаш. 13-14 литрда гаранти додааст. Нархаш ай 15 000 боло будааст. ҷои пулгириш 18 000 гуфта истодага, бозор 14 000 кардааст. на буқачаша бинед, буқачаи аҷои бод. гови гусаладори савдошидагӣ аз сементал буқа мондагӣ будааст. на гусолачаш сементал монандай, фақат рангаш неки пародаш сементалода ӯ қадар монанд нест. савдошидагӣ аз 12 700 сомонӣ. саҳар бега 5-6 литр шир дора, гусолаш мода. дуюмзоид гуфтагӣ фурӯхтагӣ аст. гувохшро тамошо кунед. пародашам бад нест, пародашам созай, говам майдаи бад нест. савдо мешавад. саҳар бега 5-6 литр шир доштааст ба гуфти соҳибаш. 8500 савдо мешавад. бозор чанд кад ака? 8000 сомон бозор кардагӣ аст. ҳозирашда додагиш нест. ана ғуноҷини тоза шведский 11300 сомонӣ бозор ина ҳозӣ кардааст. худаш чанд гуфтагиша напурсидем ака. бозор кардагӣ уже аниқай нарх 11300 сомонӣ бозор кардааст. ягонта гусола кардагӣ нест мега. ҳоли буқаам рафтагӣ набудааст. ҳозир рақами телефонша мепурсем, агар дод хубай, надод бехафагӣ. гови паҳмай, гови калон чанд? 934 51 14 09. харидоро боша ҳамин рақамода занг мезанед. ҳамин Калхозобод адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Калхозобод. савдо нашава метавонем харидорӣ кунем. 11300 ҳози бозор кардааст. алек Маъмур Азия кара тамошо кунем худмо алек фақат ғуноҷи номтон чи ака? ном Тургунали. акаи Тургунали ғуноҷиниш 3000 гуфтена? 3000 савдо мешавад. 2500 сомонӣ бозор кардааст. чанд моҳаи?
5 ماه 6 ماه примерно анирна Обон аспи нар 1 солаву 6 моҳа 1.5 сола нархша 8000 мега савдо мешавад. Бозор ҳозирашта чанд кадага хабар надорем. Рақами телефона гап зана ка? 501 0702. Харидоро боша занг мезанед. Адрес киҷо ка? Калхозобод, да? Калхозобод. Нояи Ҷалолиддин район. Узун. Ай пеши бозор. 1.5 сола аспи нар. Завқманда боша марамад. Рақами телефона гап задем. Хушрӯ запис карда бигиред. Метавонед занг бизанед. И соҳиби шамия, ана ин бача нигаҳ мекунад. Ин шеринар нигаҳ мекунад. Аспора, биқора, ҳолни нигаҳ мекунад. Уноҷини зоти 10000 мега бо савдо мешавад. Бозор то 9000 нарх кардагӣ ҳаст. То 9000. Ҳозирашти додагӣ нест. Уноҷини пароди буқа рафтагист қисири фарбе. Уноҷини фарбеи бақувват. барои молкунӣ мешавад. Барои гӯшта мешавад. То 8 савдо шудестай буқа. Буқа ями фарбегишам средни фарбеай. Хоб 64 сомонӣ барои гӯшти тозаш битемега соҳибаш. ҳозир савдо дорам, лекин савдо шудагӣ нест. 64 сомонӣ мега барои гӯшти тозаш мекушанд. гӯшти тозаша тарозу мемонад. 64 ҳисоб карда мегирам. савдо шудеста буқачаи пародни 4600 ҳозир кардаеста. додагиш нест ҳозирашта. иншоалло буқачаи оянда дорад. пародаш бад нест. лафта бугарда баъд мебандед. пародаш аҷоиботай. 7500 мега савдо мешавад. бозор баланди 6500 калай. вайда поёнтарам кардагӣ ҳаст. من 5 فوتا نمیتونم 48 گفتم جون اکا 48 فوتاش نمیتونم میرم من 50 буқа барои бастан мешавад. камтарак фарбиш. хоб 10000 мега ҷои пулгириш 9000 боло будааст. 9000 поён савдо надора мега. айна поён присидеста бозор. қай парод нест соза гарданош бинед. буқачаи пародни баландаш 5 дута буқача наиш пародаш хубтараш 6500 ва ё 6000. ира 56 57 бозор кардаеста. вайша 5300 сум кардаеста. ози яктар пародаш хубтара. иншоалло ояндаш соза. ана иш пародаш камтарак
balandış. Mana. Paçay yak aka. گفتی ها؟ 4.5 سه و چند که؟ 3800 بزرگ کرد مال قمسنگیر نواد سه 501 53 زبط کرده بگیرین خریدارو باشه با هسته هم بقچه دیگه بقچه هم هست تمام یفته میتیاله باشه بقچه پارودی ترغیل ها 3700 جای پول گیریش بوده 3600 کده بزرگ 100 سموندگه منه کسی بگیره اوش شوه یک ساله شیدگه ها 6 ماه کای مالی 6 ماه ایش چیه که نه 3 ساله نیست 3300 میگه سودا میشوه بقچه همین قد پستکی خوشروه منه چند قد بزرگ 26 2600 سومونی کردگی بزرگ این غنوجین های کی باشه 3000 رونه سودا شده است منه تاکای افغانی تاکای قد بلندی بقوه بزرگ 2500 سومون کردگی بو ایوایده کمتر هم کردگی هست خورچه در کورنیس نه کالونیش 1000 سوم کده نه 900 کده 1000 سوم فتست بگیر نوشه 850 فتسته بو دوتا تکا تاکویی که aynı همی بونی کدنشه فربه میکنن انشالله قربانی ده تایوره یک نیم 1000 گفته است سودا میشوه بزرگ بلندش 1000 سومی کرده است تاکو فربه نیست اینه که تاکوی کلونی خروبتر شایسته منه خورچه های زرد منه سرخ بلند 150 سوم bir joyda ham so'radimi hammasi nechi so'ra 900 dan ajoyib bo'ldi hammasi xushxo'r nahsadi
тамошои аҷоякадая ана барачои ширмак 50 сомонӣ мега савдо мешавад. 4 та хеле майда буда. Зор 500 наира парча бинед. Наиша бинед. Ҳамаш бара якачи меган.